Салом алейкум. Салом алейк, ҷои тенҷи хубе. Меша, сози хубе. Чо кардем, ҳама каса хубе дига, саломатиён созай охи? Чо кард муслик радои зиқ тофтеси? Во чӣ гап шид ки? Э, уми ҳами ғарибиш хагы. Ҳам хе зиқ шидам. Дар ҷоном зада инами ғарибиш. Мегум бихезам барам хона ин пага насиб пага оликоя. Э, ози бе, ози бе, тами як моҳ дига тоқат кай, на моҳи май бизгара аблав мегзарам, ба билет мегири мери охи. Э, бач. Як моҳ дига. Э, бач, ти як гапое меги ба худо, ма ҳайрон, ма ами мо мардак нестем. Мо хизмат накунем, ки хизмат мекунем? Мерем хизмат мекунем. Мерем мардак ори хизмат. Ин мардак хизмат карда. Чо карда? Алло. Созиё ҷон. Меша, шигр, шигри Аллоҳ, шиш. Чӣ? Повестка омадай хона? Чанд бор аблав омад? Тамом, тамом, ҷон бугӯ ки вай бачима нест, вообще дар Тоҷикистон нест. Нест, нест, бугӯ вай намеояд дига, бугӯ вай чӣ тайёр кардаса? Ман гражданин тайёр кардасам. Ман майл хай ҷон бо ягон ту нафаҳм, ягон ҳамсоя, памсоя нафаҳм. Хай, хай, майлш ҷон базан. Чо кард, чӣ гашт? Ту нав рафтӣ набудӣ хона? И чанд сол шиди брашка? 22. 22 дишиди, ҳамин намедонӣ ки одам зиқ шида гайда, аш чизе бурои мега.